این ролик бо ёрии Adin XB сохта шуд. Дар вақти регистрация дар ҷои промокод Саидов нависед 5000 рубл ба шумо бонус медиҳад. барои ин бонусро гирифтан пурра регистратсияро гузарен, дашотон пил партоен. автоматики бонус ба шумо мегузарад. силкаш дар описиони видео. ассалому алайкум дӯстони гиромӣ, хуш омадед ба канали душанбе шоу. ман ҳастам бо шумо бобоҷон Саидов. мошиниҳои фурӯшихтонро дар номерои дар рӯи экрани WhatsApp ё Viber равон кунед. курси имрӯза бародаро 1000 рубли русӣ 144 сомони тоҷикӣ мебошад. дар видеои имрӯза беҳтарин мошинаҳои дастгирӣ моро фаромӯш накунед. видеоро то охириша тамошо кунед. дар видео лайк монед. мегзарем ба видеои имрӯза бародар. ки хоҳиши гузаштани сарҳади қазоқистонро доранд, марҳамат аз ширкати акаи Исматулло истифода баред. мошинҳошон мошинҳои замонавӣ бо комфорти баланд, дар роҳ шумо хаста намешавед. кондитсионерҳошон 100% кор мекунад. боз акаи Исматулло метавонад ба задани шуморо проверка кунад ва боз регистратсияҳои шуморо продалит ҳам мекунад. номерашон дар рӯи экран ва дар описиони видео. марҳамат, занг занед, ба шумо роҳи сафед хомонам бародар. якум мошини фурӯшӣ Daewoo Lacetti, соли бароришаш 2005, объем мотор 1.6, коробка передачаш механик, сӯзишвориш бензин газай, 1 сола ҳуҷҷат дорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бохтар. нархш бошад 25000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 173600 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. бародаро, дастгирии моро фаромӯш накунед. дар видео лайк монед. сарпарасти видеороликҳои мо ҳамеша як xbet мебошад. силкаш дар описиони видео. дарои намира як шаташапа кунед. просто як ай шумо дастгирӣ як дароин чигапай бобуброин тамом. дуюм мошини фурӯшӣ Toyota Corolla 1. бисёр бародаро дар комментария Corolla 1 нависта буданд. ина бародаро марҳамат. соли бароришаш 2003, объем мотор 1.5, коробка передачаш автомат, сӯзишвориш бензини холия, ҳуҷҷатош танировкаш 2 моҳи дигар муҳлат дорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 48000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 333300 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. сеюм мошини фурӯшӣ Mitsubishi Lance, соли бароришаш 2005, объем мотор 1.6, коробка передачаш механикай, сӯзишвориш бензини холия, 1 сола ҳуҷҷат дорад. мошин ягон камбудӣ надорад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Москва, метро Люблино. нархш бошад 220000 рубли русӣ мебошад. бо сомони тоҷикӣ гардонем 31600 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экран. марҳамат, занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. чорум мошини фурӯшӣ Toyota Avalon, соли бароришаш 2006, объем мотор 3.5, коробка передачаш автомат, сӯзишвориш бензини холияй, ҳуҷҷатош танировкаш 6 моҳи дигар муҳлат дорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 95000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 659700 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед.
پنجم ماشین فروشی نکسی دایو سالی برارشش 1994 ابیو موتور 1.6 коробка передачаш механик сӯзишвориш бензин газай ҳуҷҷаташ тамом шудагай мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи канибодом нархш бошад 10500 сомони тоҷикӣ мебошад бо рубли ҳозира гардонем 72900 рубли русӣ мешавад боз савдоам мешавад телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед шашум мошини фурӯшӣ Opel Hatchback соли бароришаш 1997 ابیو موتور 1.6 коробка передачаш механик сӯзишвориш бензин газай ҳуҷҷатош тамом шудагай мошин худаш дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе нархш бошад 28000 сомони тоҷикӣ мебошад бо рубли ҳозира гардонем 194400 рубли русӣ мешавад бо савдоам мешавад телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед ҳафтум мошини фурӯшӣ лексуси фурӯшӣ соли бароришаш 2008 ابیو موتور 2.5 коробка передачаш автомат сӯзишвориш бензини холиай як сола ҳуҷҷат дорад танировка ҳамаша як сола дорад мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе нархш бошад 75000 сомони тоҷикӣ мебошад бо рубли ҳозира гардонем 520800 рубли русӣ мешавад боз савдоам мешавад телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед ҳаштум мошини фурӯшӣ Opel Vectra бечка соли бароришаш 1996 ابیو موتور 1.6 коробка передачаш механик сӯзишвориш бензин газай як сола ҳуҷҷат дорад як сола танировка дорад мошин ягон дард надорад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад айни ҳол қарор дорад дар шаҳри хуҷанд нархш бошад 24500 сомони тоҷикӣ мебошад бо рубли ҳозира гардонем 170000 рубли русӣ мешавад телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед нуҳум мошини фурӯшӣ ВАЗ 2107 соли бароришаш 2003 ابیو موتور 1.6 коробка передачаш механик ҳуҷҷатош танировкаш ҳамаш як сола муҳлат дорад мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин ягон камбудӣ надорад чӣ хеле ки шумо дар суратош дида истодаед айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи хоруғ нархш бошад 12500 сомони тоҷикӣ мебошад бо рубли ҳозира гардонем 86800 рубли русӣ мешавад боз савдоам мешавад телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед даҳум мошини фурӯшӣ ВАЗ 21012 соли бароришаш 2002 ابیو موتور 1.6 коробка передачаш механик сӯзишвориш бензини холиай як сола ҳуҷҷат дорад мошин ягон камбудӣ надорад мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе нархш бошад 20000 сомони тоҷикӣ мебошад бо рубли ҳозира гардонем
138800 рубли русӣ мешавад. бо савдо ҳам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. ёздаҳум мошини фурӯшӣ. ваз нива, соли барори 6988, объем мотор 1.6, коробка передачаш механик, сӯзишвориш бензин, газай. мошин нахадуай дар ҳолати миёна қарор дорад, хеле ки шумо дида истодаед. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархш бошад 15000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 104000 рубли русӣ мешавад. бо савдо ҳам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед.